пандемияи COVID-19 боиси муваққатан дар хона мондани одамон гардид. Ин тавсия ба хотири авҷ нагирифтани вируси марговар ва ҳамчунин пешгирии роҳи сироятёбӣ аз ҷониби эпидемиологҳо пешниҳод карда шуд. Аммо дар хона мондани аҳли оила, яъне хусуру хуштомад ва келин боиси зиёд шудани ҷанҷоли оилавӣ ва якдигар нофаҳмӣ гардид. Аз ин рӯ шумораи муроҷиаткунандагон ба ташкилотҳои ҷамъиятии як бора рӯ ба афзоиш овард. Инъикоси дурусти масъалаи хушунат дар оила ҳангоми пандемияи коронавирус аз ҷониби журналистон мавриди таҳлил қарор гирифт. То есть женщина, которая должна себя чувствовать самым защищенным человеком в стенах своего дома, рядом со своими родными, да, она стала уязвимой. Ей страшно там жить стало. Цифра была, да, 70%. И 4%, где когда вообще не было никаких конфликтов. И вдруг они сегодня появились. Да? И это ведь только все анализ сделан по итогам март-апрель-май. Да? Я здесь не привожу цифры по разводам. Они тоже очень сильно поднимаются, и в отдельных государствах Европы чуть ли не в 2 раза повышение. صبح امروز سنی 28 август гурӯҳи журналистони вилояти Соғ дар семинар иштирок намуданд. мавзӯи он пандемияи зӯроварӣ дар давраи бӯҳрони ҷаҳонии COVID-19, хатарҳо, пешгирӣ ва қарорҳо унвон дошт. Ташкилотчии асосии семинар ташкилоти ҷамъиятии МИР, яъне маркази имконият баҳри рушд ба ҳисоб мерафт. ҳадафаш инъикоси ба мавриди хушунат дар оила ҳангоми пандемия арзёбӣ карда мешавад. ин як лоиҳаи калонист ки дар 3 ҷумҳурӣ татбиқ карда шуда истодааст, дар ҷумҳурии Қирғизистон, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҷумҳурии Ӯзбекистон. дар ин лоиҳа мо бо 3 гурӯҳ намояндаҳо, яъне ки иштирокчиён корбарӣ мекунем, ки инҳо занони фаъол дар ноҳияҳои минтақаҳои дурдасти Тоҷикистон, инҳо намояндаҳои ташкилотҳои ҷамъиятӣ ки бо заноне ки ба зӯроварӣ дучор мешаванд ва яке аз гурӯҳи семинарҳои мо инҳо журналистон, рӯзноманигорон мебошанд. мақсади асосии лоиҳа ин татбиқ намудани таҷрибаи маркази марта ки дар ҷумҳурии Латвия корбарӣ мекунад, дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. мо метавонем аз он таҷрибае ки ин ташкилот дар давраи бӯҳрони пандемия дар Аврупо гузаронида буд, аз ҳамин таҷриба истифода барем. мақсади асосӣ аз ҷамъ намудани рӯзноманигорон ин аст ки чӣ тавр масъалаҳои зӯровариро бояд ки инъикос кард, бо рӯзноманигорон ҳамсӯҳбат шавем ва агар ки зарур бошад он таҷрибае ки маркази марта дар Аврупо дорад, аз он низ истифода бурда аллакай механизмҳои тайёршударо истифода барем. наздик 50 нафар хабарнигорони воситаҳои ахбори оммаи вилояти Соғ давоми рӯз инъикоси дурусти маводи хушунат дар оила, ҷабрдида ва роҳҳои пешниҳоди мавод вобаста ба ин мавзӯъро мавриди баррасӣ ва таҳлил қарор доданд. гуфта шуд ки маводи журналист дар ҳама маврид бояд созанда бошад, на сӯзанда, махсусан ҳангоми инъикоси мушкилоти шахси осебдида дар оила ва ҳам дар ҷамъият бояд хабарнигор эҳтиёткор бошад, то қаҳрамони навор аз ҳамкорӣ изҳори нигаронӣ накунад. дар мавриди пеш аз ҳама муайян намудани зӯроварӣ, будани набудани зӯроварӣ нисбатан аз дигар кишварҳо дар Тоҷикистон душвортар аст. ба чӣ хотир? барои он хотир ки мо тарбию таълиме ки гирифтаем ҳамеша бояд ки ҳамин ҳузури зӯроварӣ дар хонавода ҳамеша барои манфиати хонавода фикр мекунем ки ба хотири манфиати хонавода пинҳон кардан хубтар аст ва чуноне ки дида истодаем имрӯз ҳамин як таваҷҷӯҳ накардан ба муаммо ва мушкилии мавҷуда ба оқибатҳои хеле ногувор оварда мерасонад ва ҳадафи аслии рӯзноманигорҳон ҳам ва журналистика ҳам дар ҳамон аст ки муаммои мавҷударо ба сатҳи бояду шояд баррасӣ намуда ба хонандаҳо ва бинандаву шунавандаҳояш расонад ки бояд ин муаммо пинҳон не балки баррасӣ ҳал ва роҳҳои ҳалли он ҷустуҷӯ карда шавад. ва имрӯз мо дар мавриди ҳамин ҳузури зӯроварӣ дар хонавода суҳбат карда ба ҳамин натиҷа расида истодаем ки воқеан ҳам имрӯз журналистика бояд бо нишон додани тарафҳои мусбати хонаводагӣ ва пайванди оиладорӣ бояд саҳм гирад дар кам намудани сатҳи зӯроварӣ дар хонаводаҳо.
нигори ҷорай ва хабарнигори рӯзномаи вилоятии Суғд ҳақиқатӣ бар он назар аст ки гузарондани чунин семинарҳо боиси баланд бардоштани дониши ҳуқуқиву маърифатии хабарнигорон мегардад. Аз ин рӯ мебояд журналист ҳамеша бо дигар ҳамкасбон табодули фикру андеша намояд. семинари имрӯза барои ин кор шароит фароҳам овард. ما در اینجا بیشتر درباره نمودهای زوراوری معلومات پیدا نمودیم و در دولت‌های اروپا زوراوری در عائله چگونه صورت می‌گیرد و در ما و پاندمی به این گونه حالات‌ها چگونه تاثیر گذاراند آموختیم و در هنگام پاندمی مبارزه بر ضد زوراوری چگونه ما باید مبارزه بردن را ما باز هم خوبتر آموختیم. من بعد کوشش میکنیم در موادهای نوشته خود از این گونه دانش‌هایی که امروز آموختیم ما استفاده بریم. мақсад аз ташкил ва ҷамъ намудани кормандони воситаҳои ахбори omma ин пеш аз ҳама бо воситаи пешниҳоди мавод пешгирӣ намудани зӯроварӣ дар оила ва ҷамъият мебошад, махсусан зӯроварии ҷисмонию иқтисодӣ ва психологӣ, зеро инъикоси нодурусти мавод таъсири манфиро дар ҷамъият дода метавонад. аз ин рӯ журналистонро зарур аст ки ҳангоми пешниҳоди мавод аввал ҳушёриро аз даст надиҳанд. гузориши мафтунашкур ва наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.